Партия навбатӣ вагон 2011 CRD 126, 100 000 гуфтам, боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Так, намудои обшивка Элбан будааст. Мана Элбан, ҳаминҷош маълум, ки чироқчаш ҳаст, яъне ки борташ дароз, борташ камтарак дароз. Ду электропакет, центрозамок, блокатори, то есть оинача хат мекшудагиш ҳаст. Инҷаба центрозамок, переключатель боковинка ҳаст. Намудои салон, намудои салон, спальникаш ҳаст, потолок тоза, спальникаш, потолок тоза. Пробег 283 ҳазорта. Прибору обогрев сидений, боковинка, противотуманка ҳаст. Скорость механик панҷтаи, кондитсионер тоже, то есть низ дорад, кондитсионер ҳаст, кондитсионер тоже есть. Намудои сидений, намудои бирка, намудои сидений, намудои бирка. Так, инҷа балоно, протекторош, протекторош средний ҳолат, пешаш средний ҳолатанда, балонои пушт неки протекторош тозаи зӯр баст. Дандонош ҳамаш чёткий, дандонош ҳамаш чёткий. Намудои борт, намудои борт баного размери балони пушт агар ё пеши пушт дакор бошад, 15-12, яъне пушташ 12 размераш, пешаш 15. Баъзан касба дакор мешавад, баъзан касба неки як бор шуновад, бас ку, ҳар бор ҳар хел намешавад балон. Хай, хуллас, намудаи обшивки тарафи пассажирка. Так, торпеданда хароштагӣ, хароштагӣ беғараш ана ҳамин. Хай, камтар будааст, мана камтарак, хай, камтарак хароштагӣ вуҷуд дорад. Хуб, айбо маълум такрор мекунем: вагон 2011 CRD 126, 100 000 гуфтосиян. Ини фозил.